Assalomu alaykum. Mirzoyev Toyir Rahmonaliyevich 11/06/2021 omad ба шаҳри Санкт-Петербурга. дар ҳамин муддати ҳамин омадагиш 1.5 сол ина мешавад. дар ҳамин 1.5 сол 33,000 роӣ кард. Дига шад имрӯз пага кардагӣ роӣ накас, телефономна маҳкам кард. ба сарма ҷанг қариб бизанам, дар хонам рашк додам, қатим ҷанг кард, қариб бизанам ба сарма. хеле тани хубим, тани чим. ҳозир телефона ҷавоб наметад. пула роӣ накардиста. ё одамое ки қарз карда будам пула надодиста. ҳар рӯз ба сарма омадистан, малеса овардистан ба сарма ки апа пула ту гирифтай додай, мо айт мегирем. и телефона ҷавоб наметад. даже амо қарздоро аввал омадагишта телефон кан ки пула кай меёрен. ҳамаша медонад. обши 97,000 60 пули билетай дар айни коронавирус қимати 60,000 пули билетай, 60,000 урусӣ, 36 та дига документишка, регистратсия, патентша, ҳамаи документоша кардам. инаҷо сурати билетша роӣ кардам, сурати ки дар самолёт вай метан ҷои 6 навиштагиа 11/06/21 навиштагиа бо сурати даниёи паспортш ҳастай. ҳамин хел фребгар, ҳамин хел одами шайтон, тани дилсӯзим, тани чи дар тай гап вақтам як одами сағирадор, як одами чиз нахоҳ мара ҳамин хел кунӣ. дар тай гап мондаи мара ҳар рӯз ба сарма милиса ома ба дани дари милисара рафтан да кум айзома намедонем чӣ кор кунам. участкавои телефонш кард, ина меёрам ижне ки биёра, ина 4-5 моҳ мешавад телефони мара маҳкам кардагия ҷавоб намета. ҷанг давра буд намекунам. паспортҳои гудакома 3 та паспорта гирифт ҷога кард занаш дар тоҷикистон душанбеда. вақти гудакома миҷабад ман равон кардам гудакома ки равенура заниура гуфтам ки паспорти гудакои мара гум накунанд. гирифт паспортора ҷога кард. ай моҳи апрел ман телефон мекунам паспортои гудакома те одам роӣ кардам. даже одам шоҳид дорам ки ай кадом числа гуфтаниш паспортора те телефонш мекунам паспортора намета. ҷогашон кард. аловшон задам, партофтамшон итакам утакадам, қатим ҷанга буд накардан. паспортора ман кард паспорти дутта гудакма срокша гузарон. нашид прокуратура бромамай прокуратура телефонш кан заниш хча номша галсимби гирифт. ма галсимбима хатто кана дуруғара. баъди телефон кардани прокуратура паспортора овард дод. телефон кард ки биён паспортора барен. уже паспорти дутта гудакма срокша гузарон. пули ирам ай ма талаб дорам ки пули ду паспорти гузарондагӣ срока биёра ҷош да вастанавид кунам. ма паспорти гудакма кунам биёрам. аю сроки ки ма гуфта будам оли гудакам дар иҷа буд. паспорти нав ма успед мекардам карда будам.